салом алейкум. Дӯстон азиз, барои харидани себҳои розугулову гелоси дигар чизо омадам. Кадоми дархост кардагӣ нест, албатта дархост кунад, чунки ман ҳозир бо нархи арзонтар қабул мекунам дархостҳоро, пешпардохтҳоро. Ва дар дасти ман ҳозир шумо нихоли тутро мебинед. Нихоли тутро бинед ки қадаш 3 метр аст. ман нихоли тут ҳам мебиёрам барои худам. Кадоме агар хоҳад марҳамат нихоли тут аз ман дархост кунад. нихоли тут барои чӣ? Барои дар ин тут пайванд намудани тути сафед, шоҳ тут, тути афғонӣ, тути маҷнун тут. ҳамон маҷнун тута бинед чӣ қадар тути вай ороишӣ, чӣ қадар қиматаш баланд аст. ҳамона мебиёрам. манам кади тута аз ман дархост кунед, ман шумо мебиёрам. мода ин бисёр чизи дар корӣ. агар кадоме хоҳад ки майдонҳои тут кунад барои кирмак, инам зур барги тути зур мекунад. манам ҳамдирони азиз, тут заказ кунед, ман ҳоли муддати 2-3 рӯз аз шумо дархост қабул карда метавонам. мана ин тут дӯстони азизи ман қадаш 3 метр решоша бинед чӣ бақувват, реша бинед чӣ бақувват. дар паноҳи худо бошед. марҳамат, ман дархости шуморо интизор. тут ҳеҷ нешинонед, сабз мешавад, дар сояаш мешинед. мо бояд ватанамонро бисёртар сабзонем. марҳамат, муроҷиат кунед. ба нархи дастрас мо маслиҳат мекунем, мебиёрам ба шумо. дар паноҳи худо бошед.